салом бинандагони арҷманд, сархати хабарҳост аз радиои озодӣ. дар ин нашри барнома дар бораи шурӯъи ҷаласаи солонаи ҳукумати Тоҷикистон ба қонуни масъулияти падару модар ворид кардани банде дар бораи пешгирӣ аз сепаратизм, мухолифати Эрдуғон ба қабули Шветсия ба узвияти НАТО ва хабарҳои дигар суҳбат мекунем. дар душанбе субҳи имрӯз ҷаласаи солонаи ҳукумати Тоҷикистон оғоз шуд ва нахуст вазир Қоҳир Расулзода дар бораи кори ҳукумат дар соли 2022 гузориш дод. ҷузъиёти ҷаласаву масоиле ки матраҳ шудааст феълан дар даст нест, чун ба он расонаҳои мустақилро роҳ намедиҳанд, вале эҳтимол меравад ки дар ҳукумат баъзе тағйироти муҳими кадрӣ сурат бигирад. гузориши муфассал дар бораи ҷаласа 4 соат баъд дар ахбори озодӣ тақдим мешавад. қимати орд, яке аз маҳсулоти аслии ғизоӣ дар Тоҷикистон, дар муқоиса ба як ҳафтаи гузашта 1% арзонтар шудааст. барномаи ҷаҳонии озуқавории созмони милал ки вазъи бозорҳои Тоҷикистонро мушоҳида мекунад, дар арзёбии тозаи худ аз рӯзи 23 январ гуфт, сабаби поин омадани нархҳо афзоиши воридоти бештари орд аз хориҷ будааст. айни замон қимати 50 кило орди навъи якум 350 сомониро ташкил медиҳад. дигар хабари хуш барои муштариён дар Тоҷикистон ин аст ки нархи гази моеъ дар муқоиса ба як ҳафтаи гузашта 16% поин омадааст. арзонтар шудани қимати маводи сӯхт айни замон ба коҳиши нархи дигар маҳсулот дар Тоҷикистон мусоидат мекунад. дар Думаи давлатии Русия тарҳи қонунеро таҳия кардаанд ки шаҳрвандону хориҷиёнро муаззаф мекунад пеш аз тарки қаламрави Русия бо мошин мақомотро дар ҷараён гузоранду вақти замонашро бигӯянд. тарҳи қонунро Евгений Москвичов, раиси кумитаи нақлиёти Дума пешниҳод кардааст. бар асоси тарҳи қонун дар бораи роҳҳои мошингард ва нақлиёт дар Русия, дар сурати қабул ин қонун аз рӯзи 1 март ҳукми иҷро мегирад. қарор аст қонун имрӯз дар Думаи давлатӣ дигар бора баррасӣ шавад. ронандагон пеш аз тарки қаламрави Русия метавонанд аз тариқи системаи ягонаи иттилоотии вазорати нақлиёт замону вақти берун рафтанро интихоб кунанд. моҳи сентябри соли гузашта баъди эълони сафарбарӣ ба артиши Русия ва ҷанг дар Украина даҳҳо ҳазор нафар қаламрави Русияро бо мошин тарк карданд ва танҳо дар марзи Гурҷистон навбати 20 километрӣ эҷод шуда буд. раҷаб Тайиб Эрдуғон, раис ҷумҳури Туркия гуфт, кишвараш ба қабули Шветсия ба узвияти паймони Атлантикаи Шимолӣ ризоят намедиҳад. ӯ дар ин бора баъди он суҳбат кард, ки дар шаҳри Стокҳолм ба зидди Туркия тазоҳурот сурат гирифт ва дар ҷараёни яке аз онҳо китоби Қуръонро оташ заданд. дар намоишҳои эътирозӣ ҳамчунин шиорҳо ба ҳимоят аз курдҳо садо дод ки Туркия созмонҳои сиёсии онҳоро гурӯҳҳои террористӣ меномад. раҷаб Тайиб Эрдуғон гуфт, агар Шветсия аъзои созмони террористӣ ва душманони исломро дӯст медорад, пас аз онҳо дархости муҳофизат кунад. Шветсия моҳи май барои пайвастан ба НАТО ариза дод, вале бояд тамоми 30 узви созмон ба қабули он ризоият бидиҳанд. рӯзи 22 январ як сиёсатмадори Шветсия ҳангоми тазоҳурот нусхае аз китоби Қуръонро оташ зад ва хашми Туркияву кишварҳои арабиро барангехт. дар Тоҷикистон ҳамакнун волидонро ҳам вазифадор карданд ки фарзандонашонро аз ақидаҳои ҷудоиталабӣ ё сепаратизм нигоҳ доранд. ин нукта дар тағйирот ба қонун дар бораи масъулияти падару модар зикр шудааст. онро парлумон моҳи октябр ва раис ҷумҳур дар охири моҳи декабри соли 2022 пазируфт. қонуни нав аз аввали имсол ба иҷро даромад. қонунгузорон шарҳ надоданд ки манзур аз ҷудоихоҳӣ чист ва боди таҳдид аз куҷо мевазад, вале гумон ин аст ки ин таҳаввулот ба ҳодисаҳои солҳои охир дар вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон рабт дорад ки мақомот онро ҷудоиталабӣ меноманд, вале фаъолон эътироз алайҳи маҳдудкунии ҳуқуқи сокинони ин минтақаи Тоҷикистон. ва ҳоло таваҷҷӯҳ кунед ба қурби асъори хориҷӣ ки барои имрӯз 24 январ Бонки Миллӣ таъин кардааст. қурби 1000 рубли руси 148 сомонӣ, 1 доллари амрикоӣ 10 сомонию 26 дирам ва 1 евро 11 сомонию 17 дирам таъин шудааст. ин буд сархати хабарҳо. 4 соат баъд дар барнома ахбори озодӣ вомехӯрем.